салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Diqqat TV. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи шаҳраки таърихи-фарҳангии Саразм. обуна шудан ва лайк муданро фаромӯш накунед. рафтем. Саразм қадимтарин шаҳраки халқҳои таҳҷоии Осиёи марказист, ки аз ҳазорсолаи чорум то охири ҳазорсолаи сеюми пеш аз миллод зиндагӣ мекарданд. соли 2010 он ба рӯйхати объектҳои меросии ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шуд. он дар қаламрави Тоҷикистон дар 15 километр ғарб аз маркази ноҳияи Панҷакент дар соҳилҳои чапи дарёи Зарафшон ҷойгир шудааст. қаср ва инчунин биноҳои мазҳабӣ, биноҳои ҷамъиятӣ ва манзилӣ дорои аҳамияти бузурги таърихӣ ва фарҳангӣ мебошанд. дар мавзеи кофтукоб, маҳсулоти металлӣ ва сангӣ, инчунин заргариҳои сершумор аз сангҳои қиматбаҳо ва садафҳои баҳрӣ ёфт шуданд. ин шаҳрак дар дохили маҷмӯаи бӯстоншиносии Бохтар-Марғӣ ҷойгир аст. нест кардани нуқтаи аҳолинишин бо ҳамлаи қабилаҳои кӯчманчиёни нажоди ориёӣ ба ин қаламрав рост меояд. номи Саразм аз ибораи тоҷикии сари замин, ибтидои замин омадааст. дар солҳои 70-уми асри 20, замоне ки заминҳои нав барои шудгор дар тамоми қаламрави Иттиҳоди шӯравӣ коркард карда мешуданд, бисёре аз ёдгориҳои таърихӣ дар назди хатари нобудшавӣ буданд. дар минтақаи Саразм низ коркард ва киштукори замин мерафт. аҳолии таҳҷоӣ ва колхозчиён дар вақти шудгор баъзан вақт олатҳои қадимаи таърихиро меёфтанд ва аҳамияти зиёде намедоданд. аз ҳамин сабаб ба бӯстоншиносон намегуфтанд. танҳо шахсе аз қишлоқи гураҷ бо номи Ашуралӣ Тайлонов, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, соли 1976 ба хулоса омад, ки дар бораи табари биринҷии 6 сол пеш ёфтааш ба бӯстоншиноси Панҷакент Абдуллоҷон Исаков бигӯяд. бӯстоншиноси бо таҷриба Абдуллоҷон Исаков дарҳол ба кофтукоби археологии минтақа оғоз карда, аллакай соли ояндааш объектҳои аломати сохтумонӣ дошта, порчаҳои рангаи сафолӣ ва керамикӣ ва дигар ашёу предметҳои ба даврони неолит ва асри биринҷии ростмеомадаро дарёфт намуданд. ҳамин тавр таҳқиқи кашфиёти бузурги бостонии Осиёи Миёна шаҳраки қадимаи Саразм оғоз гардид. дар натиҷаи якчанд кофтукобҳои археологӣ дар ин минтақа дар масоҳати 10 000 метри квадратӣ муайян гардид, ки саразмиёни қадим бо истихроҷ ва коркарди металлҳои ранга, сохтани ашёҳои сафолӣ, коркарди ҷавоҳирот аз сангҳои гаронбаҳо машғул буданд ва инчунин бо халқҳои гуногуни минтақаи Эрони шимолӣ додугирифт ва савдо доштанд. дар ҳазорсолаи 4 ва 3 пеш аз миллод аз Саразм роҳи бузурги лазуритӣ мегузашт. ҳаёт дар Саразм тақрибан 3000 сол пеш манъ шуд. сабабаш ин тағйироти шароити табиӣ, хушксолиҳои шадид дар ин минтақа буд. мардуми Саразм ба наздикии дарёи Зарафшон кӯчиданд ва ҳамин тавр Панҷакенти қадима пайдо гашт ва баъдтар шаҳрҳои дигари сугди қадим низ пайдо шуданд. бо кӯшиши бӯстоншиносон Разоқов А, Масов Р, Бесенвал Р, Франкфурт А дар давоми солҳои 2000 барои дохил кардани ёдгории Саразм ба рӯйхати объектҳои аҳамияти ҷаҳонӣ дар созмони ЮНЕСКО пешниҳод шуда, дар натиҷа соли 2010 эълон шуд, ки Саразм ба маркази ташаккули фарҳанги қадимаи мардуми тоҷик ба рӯйхати меросии ҷаҳонии ЮНЕСКО ҳамчун яке аз қадимтарин шаҳрак дар ҷаҳон дохил карда шудааст. бо ҳамин навор ба охир мерасад. фикри худро оиди ин мавзӯъ дар комментарӣ нависед, обуна шавед, лайк монед ва ташаккур барои диққататон. хайр дар амони худо бошед.